новобаста аз он ки мардумфиребӣ ва бесаводиҳо ба гумроҳӣ бурдани шаҳрвандон аз ҷониби баъзе ба ном муллову табибон аз ҷониби кормандони милитсия ошкор гардида тавассути воситаҳои ахбори омма пешкаши шаҳрвандон гардонида мешавад, вале ҳанӯз ҳам бархе нафарон ба чунин муллову табибон бовар намуда. ҷои оне ки барои дармонбахшии бемории худ ба беморхонаву назди табибони касбӣ раванд, боз ба назди чунин ашхоси бесавод ва мардумфиреб рафта дар назди хонаҳои онҳо соатҳо мунтазир мешаванд. аз ҷониби кормандони шуъбачаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Тоҷикобод боз як нафар ба ном мулло ошкор гардид. шаҳрванд Идеев Шариф соли таваллудаш 1962 истиқоматкунандаи деҳаи қалъаи сурхи ноҳияи Рашт на маълумоти динӣ ва на дунявӣ дошта ба хондани даму дуо ва навистани тумору таштоб машғул гардида аз ин соб фоида ба даст меовард. ҳангоми пурсиш маълум гардид ки ҳуқуқвайронкунанда ҳатто навиштаи худро хонда наметавонад. дар ҳамин коғазпорае ки бо ҳуруфҳои арабӣ ё ин ки форсӣ навишта шудааст, маънои онро сарфаҳм меравед ё ки не? дар бораи чӣ гуфта шуд ба мо пешниҳод мекардед? ман нусхаош як марта гуфтаги ман дидам ай вақта ҳар калим як нусхаем дод ки мақсад ин рӯбардо ки ягон вақт дар кор мешавам. бо кадом мақсадҳо ин гуна кирдорҳои ғайрихонаро пешниҳод мекунед ба ман? як мемон ки ҳам сол ям нусхаош додакам ки мақсад ҳамиш хайбари барори ишбораи савдои ишбораи бахт ба сабаби рӯзтурӯя мекунам. вобаста ба ин қазия дар асоси моддаи 482 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протокол тартиб дода шуд.